салому алейкум дӯстони азиз, мухлисони ҳамешагии барномаҳои телевизиони Танин. Инак бахши бо ҳам меомӯзем бароятон пешниҳод карда мешавад ва дар оғоз мо ҳамеша қайд мекунем ки ҳамкори ин бахш маркази хизматрасонии автомобилии Темур ба ҳисоб меравад ва ҳоло фурсат аст дар мағозаҳои маркази хизматрасонии автомобилии Темур шумо равғанҳои муҳаррик, антифриз, антигел ва бисёр чизҳои лозимаро бо тахфифи 5% метавонед харидорӣ кунед. Чанд масъалияти кӯтоҳ дорем. ба ҳама маълум аст ки оинаи пеш, оинаи пуштбинак ва хоса чароғи зидди туман дар ҳавои нохуб чиркӣ мешавад. барои чунин нашуданаш шамъро мегирем, реза мекунем ва ба он каме спирт ҳамроҳ менамоем. онро каме гарм мекунем ва ба фарҳо мемолем. бо ин роҳ мо қабати муҳофизатии фарҳо ё ин ки чароғи автомобилро месозем ки дар он чирк намечаспад. масъалияти дигар, дар торикӣ таъмир кардани автомобил хеле мушкил мешавад. хоса фонарик доштан мушкил аст. нури фонарик ё ба чашм мезанад ё ба ҷои нолозима нур мепошад. барои ин дар тани фонарик якчанд магнитҳоро мечаспонед. шумо метавонед ҳар куҷое ба шумо муносибу мувофиқ аст мемонед ва аз ҳама муҳим он ки шумо пас аз часпондан он ба шумо тамоман халал намерасонад ва ба ҷои лозима нур мепошад. масъалияти дигари мо ҳаст мошинҳое ки чароғҳои он ҳамеша месӯзад. барои ин кор рух надоданаш шумо метавонед аз лампочкаҳои 24 волта истифода баред, онро харед ва насб кунед. онҳо равшании хуб доранд. ин гуна лампочкаҳо аз он ҷиҳат хеле кам месӯзанд ки нисфи тавонои худро дар ин кор корбаст мекунанд. ин гуна лампаҳо хеле зиёд бароятон хизмат хоҳанд кард. ва масъалияти охирини мо тасмаҳои автомобилро аз респонҳои хеле сахт сохтаанд. онҳоро барои ҳама кор истифода бурдан мумкин аст. масалан барои санҷидани пашебникҳои автогенератор ва ё ягон чизи дигар. дӯстони азиз, дар ин ҷо бахши мо ба анҷом мерасад. бароятон тансиҳативу хонаводиро тамоно мекунем. дигар бахшҳои мо ва барномаи файзи саҳар идома дорад. аз мавҷи мо дур наравед.